алайкум бардорон, ҳама кас азозани хубед. Бародарҷоно, имрӯз дар як сайти инвеститсиони нав шидае, ки ҳозир медурем қайти шумо ҳама кас регистрация мекунем. Барои регистрация барои мо 500 рубл бонус метад. умножая свои деньги за 10 рӯза суми мо зиёд мешавад. ҳар рӯз агар пополнит кунем, ҳоле медурем мебинем. ман якам бора регистрация кардам, медурам регистрация мекунам, бо видеоро давом метем. бародаро, эмайлтонро бизанем, мега инҷа парол, я парол интихоб мекунем. ҳамин парола бо повторид мекунем. инҷа зарегистрироваться меҷиқем. паролтон 8 рақам бошад бародаро, ва чи 8 рақам бошаву бо ягон ҳарфи русӣ англисӣ дошта бошад. ина нигоҳ кунем бародаро, уже чи муссар шид, чӣ хеле десен намхе мавро метавона. мавро қариб 1 копейк буда. ҳозир неҷа баланс ма 500 рубла бонус додира барои мо. чӣ мекунем? инҷа купин мавро мекунем, вале ба ҳамин 500 рубл купин мекунем. минимум сума 500 рубл мега. ҳоли на 500 рубла интихоб мекунем. 500 рубла интихоб мекунем. нигоҳ кунем 2876 мавро метавона мешавад. для покупка мега активная подписка шумо дар кора. боз иҷа бародаро чӣ дорам, ҳоли шумо да ишо метем. инҷа шумо одам даъват мекунем ва билет мегирем. боз мавро медурем, 3 мавро иши наебад. нигоҳ кунем, калкулятор даход дора иҷа бародаро. агар шумо 1000 рубл пополнит кунед, як рӯза 1100 рубл мешавад, через 10 рӯз 2000 рубл мешавад, як моҳда 4000 рубл мешавад. шумо да чӣ хеле ки бародаро маълума, ида як бор пополнит мекунед, тамом дига дальчи рафтан мегирад. наҷа кошелёко дора, медурем кошелёкотона сохранен мекунед. нигоҳ кунем бародаро, барои пополнит кардан наҷа пополнита меҷиқем. я пайр аз вокс дошта вибетис посу мега. ҳамаи мо да маълума ки пайр ҳама дар роҳи хуба. бинем пайра интихоб мекунем. касе пайр надора, бадурен масл кашанон пайда регистрация кунем. сумма которую вы отправляете. неҷа да неми номрои пайра мегирем, копировать мекунем. дари пайр кошелёкмон медурем. ҳамин номр да нигоҳ кунед. стелаете перевод от 500 рубл пополнит мешида. 500 рубл мепартоем, медурем, миёем ҳамҷада мемонем. ҳами 500 рубл па чанд рубл партатага инҷада мемонем. инҷа номрои пайр кошелёки худтона мемонед. инҷа подат заявкаро меҷиқем, худаш автоматӣ заявка мешавад. ина чӣ хел шумо доред, ман например шашо метам, чӣ хел медурои пополнит мекунед. нигоҳ кунем бародаро, дарини пайр кошелёк медуроем. пайр даромадем, мезанем. нигоҳ кунем, инҷа пайр рубладем. ман ҳозир десем ман балансна рубл надорум барои партофтан, барои ҳамин намепартом. неҷа мемонем пайр рубл. 500 рубл барои неҷа, например шумо 1000 рубл партофтаи бошед, 1000 рубл туғри интихоб мекунед. инҷа 1500 перевестира меҷиқед. тамом медурои дарини сайт. дари сайт медурои ва суми партофтагита ва поиништа номрота мемонӣ. пода заявка мекунӣ, худаш автоматӣ заявка метавад сайда ки нами одам пополнит кардагияй. бародаро, сайти хубаи нав якчанд рӯз шид кор кардид сайт, бадурен иншоаллоҳ суматона хеле сайтҳо як моҳ кор мекунанд. суматона хушрӯ зиёд мекунед.
این به درباره همین سایتی ماورا بدون همه کسا کنه باقی داپنای علاوه شد.